в частности Республика Таджикистан. Безопасности пищевых продуктов и в частности пищевых продуктов. Я бы хотел только вкратце упомянуть, полезная пища это является залогом здоровья. Как канцерогенные, мутагенные и тератогенные действия. Выработки гармонизированных международных пищевых стандартов для защиты здоровья. Иными словами, безопасными можно считать продукты питания, не оказывающие вредного, неблагоприятного воздействия на здоровье настоящего и будущих поколений. Со стороны эпидемиологии безопасности продуктов, как и животных, так и растительного происхождения, определяется прежде всего по микробиологическим показателям. Распространенность болезней пищевого происхождения являются широко распространенной и растущей проблемой общественного здравоохранения как в развитых, так и в развивающихся странах. Недостаточное питание является одной из наиболее серьезных глобальных проблем здоровья, которым при этом уделяется крайне мало внимания. Экономический ущерб – это ущерб для здоровья и потеря жизни людей огромный и чаще всего затрагивают бедные семьи, женщин, детей. бехатари маҳсулоти хӯрокии ҳоз дунёи ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. сатҳи бемориҳои ғайрисуръатӣ нисбат ба бемориҳои суръатӣ сатҳшон зиёд шудааст ки дар қатори омилҳое ки ба ин беморӣ оварда мешаванд омилҳои мисол тамоккашӣ ёки камҳаракатӣ ин омилҳои ғизои носолимам дохил карда мешавад ва аз ҳамин лиҳоз ҷомеаи ҷаҳонӣ ин рӯзро ҳамчун рӯзи бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ эълон кардааст ва дар доираи ҷашнгирии ин рӯз аз тарафи ташкилоти ҷаҳонии тандурустӣ ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як семинар озмон оиди бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ гузаронида шудааст ки дар семинари мазкур ҳам намояндагони мақомотҳои назоратӣ ва дигар мақомотҳо иштирок доранд. маҳсулоти хӯрокворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи қарори ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ гузаронида мешавад ва дар занҷири истеъмолӣ ҳар як мақомоти назоратӣ мақоми худро дорад, ҷои назорати худ дорад ки дар кадом марҳила бояд назорат кунад. дар марҳилаи аз парвариши маҳсулот то ба истеъмолкунанда расондани маҳсулот дар ҳамин марҳилаи занҷири истеъмолӣ аз тарафи мақомотҳои назоратӣ назорат карда мешавад. бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ нисбати бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ ҷомеаи дар дунё аҳамияти калон метиҳанд, чунки ҳозир савдои байналмилалӣ бисёр авҷ чӣ ёфтааст ки мебинем ки маҳсулоти хӯрокворӣ дар як қидаи олам парвариш ва истеҳсол карда мешавад ва ба қидаи олам вай интиқол дода мешавад. мақсади аз назорати бехатари маҳсулоти хӯрокворӣ аз тарафи мақомотҳои назоратӣ ин аст ки дар ҳамин занҷири истеҳсолӣ аз истеҳсол кардан то коркар кардан то нигоҳ доштан интиқол додан ва то ва ҳамон ба истеъмолкунанда расондана ҳамин занҷира назорат кунанд ва дар ҳақиқат маҳсулотҳое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешаванд аз тарафи мақомотҳои назоратӣ ва ё назорат карда мешаванд бехатари онҳо.